дар як моҳи ахир дар тоҷикистон пайваста ва ҳамарӯза замин бо балҳои гуногун меҷунбад ва ин хадамоти геофизикии назди академияи илмҳо ягона ниҳодест ки заминҷунбиро мушоҳида ва балҳои онро муайян мекунад. имрӯз мо ба ин хадамот омадем то шеваи кори инро аз наздик бубинем ва барои бинандагони худ қисса кунем. ин кас устод Собит Неъматуллоев ҳастанд, раҳбари ин ниҳод ки пайваста солҳои тӯлонӣ аст ки дар ин ҷо раҳбарии ин ниҳодро бар уҳда доранд ва хеле хубу беҳтар дар бораи кори худ медонанд. инак моро раҳбарадӣ мекунанд ва бо шеваи кори худ шинос мекунанд. хуб, ин ҷо ягона ҷое ҳаст ки аз он ҷа тариқи моҳвора ҳамун ларзишҳо ё лапишҳои замин тариқи ин антенна ворид мешавад ва дар ин идора бо асбобҳо таҷҳизоти дигари хос ona muayyan mekунанд. این ما به بسیار یاردم کرده است حاضر کانال فیرمه دانامتریک حاضر زمان کتی من حاضر میبینم پر سپوتنیک کتی همه اینفورماسیون میبیاد اینجا پس کارگرها دارا میفهمن کجا به زمین جو میشه چقدر قوت شد زمین جو می زمین همه وقت لرزیده میستد وقتی که این 24 ساعت هر روز کار میکند وقتی که زمین جمعی پیدا شود اگر امپلیتودش کلام میشد و در معلوم میشد که زمین جمعی شد بوده. سلام علیکم. Здравствуйте. اینجا من همه اینفورماسیون از زمین جمعی اینجا میگیرم. این کس работает каждый чашек анкул کنند. Для определения времени нам нужно от 10 до 15 минут. Потом мы можем сообщить МЧС. барои дақиқ намудани замони сар задани зилзила барои мо аз 10 то 15 дақиқа вақт лозим аст. баъдан метавонем кумитаи ҳолатҳои фавқулодаро огаҳ кунем. ин коре аст ки мо дар мавриди аввал анҷом медиҳем ва баъдан ба дигар мақомоти дахлдор занг мезанем. бубинед, ин харитаи маҳалли зилзила аст ки аз кӯли Сарез 7 километр дуртар ҷойгир аст. шаби гузашта дар ҳудуди Бадахшон дар шаҳри Хорух заминларза сабт кардем ки қуввааш ба 3-4 балл аз рӯи ҷадвали Рихтер мерасид. ин соати 2:37 дақиқа ба вақти маҳаллӣ буд. ин сабти коркарди мо аз заминҷунбӣ аст. ин иттилоъ аз 6 дастгоҳ аз маҳалли заминларза расидааст. Вот карта, эпицентр нам показывает. заминҷунбӣ ки рӯзҳои охир дар Тоҷикистон мешавад, ин пайдоишаш аз чи аст? Да 12 сал ҳамихе мешад. 26 октябр заминҷунбии ҷудо сахт шуд Афғонистон бою ин таъсираш ҳозир як Тоҷикистон бам не таъсираш мана ҳозир ҳам Афғонистон бам ҳам Хитой бам ҳам Покистон бам Қирғизистон бам ҳар 12 сол ҳамихе кор мешад. мардум масал тарсондани мине ки биноҳо ҳамаш ҷош биистодааст. мон ҳозир олимои Россия кати олимои Казахстон олимои Америка кати ҳамкорӣ карсодем. мон бо боҳонаи ҳамкорӣ ҳамин кати заминҷунбӣ пешгӯии заминҷунбии зинда кардаме. душанбе маркази пешгӯии заминҷунбӣ буд СССР. як 10 рӯз пеш медонистем ки тайёри дисос гуфта. 2 рӯз пеш гуфта медонистем ки қувваташ ба хато мекардем. боварим ҳаст ки агар ҳамкорӣ сар куним ҳамин материалҳои ҳамаша истифода кунем агар ҳамин масъалаам аста аста ҳал карда мешавад.